Ассалому алейкум ба ҳама мардуми тоҷик, ба ҳама мардуми муҳоҷир, ҳар як нафаре ки канали моро дастгирӣ мекунед, комментариҳои беҳтарин менависед ва бовар карда билет мегиред, ҳаматонда ҳурмат, раҳмат бошен. Дар аэропорти Домодедово қарор дорем. Хостем дар комментариҳои шумо камтарак ҷавоб гардонем ва баъди ҷавоб гардондан Мадина дар бораи нарх навои билетҳо пурра маълумот метиҳад. Ва сар мекунем ай комментария хондана. Кадоме ки билет гирифтания кунҷи видеода номером ҳаста ки занг мезане, иншаллоҳ билетотона мегирем. Агар ки прямоида ҷавоб гардонда натонистем, ватсапда нависе, ҳаракат мекунем ки ҷавоб гардонем. Абдулло брат, мара ай ҳисоби регистратсия надоштум, 2 штраф кардан, 2021 ба депортатсия мекунанд. Агар ба қонунаш бигирем, қонунаш хати бале ай 2 штраф ё ки 2 штраф зиёд дошта бошед, мумкин ки запрет на въезд монанд, вале ҳастай нафарое ки то 5-10 штрафа доранд, въездчон кушода ира тақдиртон мебинен. Ва агар дар ами Россия бошен, метонен ки проверка кунед, агар кушода боша беташвиш, барои ки вақте ки депортатсия кунанд дар ами Россия ҳам бошен, запрет на въезд мемонанд. Вақте ки мисол мегардем метрода дига ҷода, документ проверка мекунанд, мебинанд ки запрет на въезд дар спецприём хати рой мекунанд. Ва баъдан салом брат, чи ба Москва душанбе арзон, а Москва хуҷанд қимат? Ай сабабе ки Узбекистон ҳозира шуда қиматай, узбекҳо через хуҷанд рафтаистай, ки ҷое ки мисол одам бисёр рава, билеташ қимат мешава, ай ҳамин сабаб. Салом акай Абдулло, перескат кардан куҷо бурем, ягон маълумот метиҳен? Айни замон Армения, Ташкент ва баъдан Кулоб рӯй кардаистем ки баъдан хоҳар дар бораи билетош мегатона. Возвращение барои чия яко? Возвращение барои нафарҳое ки паспортша гум кардагиай, барои кӯдакҳое ки паспорт надоранд ва нафарҳое ки мисол ягон проблема доранд ё ки паспортшон дао ғалидагиай, тар шудагиай, барои ки имин ҳаме паспортҳое ки хира шудагиай ё ки дигаву дигаш ҳаме одаморо мегардонанд, барои ҳамон нафарҳо. Салом бародар, ҳар рӯз тамошо мекунам, раҳмати калон. Фақат дар бораи билет гап мезанед, дар бораи тест маълумот наметиҳем. Дар баъзе видео гуфтагем, дар баъзе видео шояд ӯ видеоро тамошо накарда бошед бародарҷон. Айни замон бигем, ай Россия ба Тоҷикистон рафтан, Сомон Айр, Ютер, Урал тест намепирса, баъдан Эсеун, баъдан Бохтар парвоз мекунад, Нордвин, Северный ветер ёда дар кор. Ай сетае ки гуфтам дар кор нестай. Сомон Айр, Урал, Ютерда дар кор нест. А Ташкент ҳавоилариш намепирса, дига ҳамаи компанияҳош мепирса, одамое ки Армения мерен миён, онро ҳам ҳамаи компанияҳош мепирса. Баъдан акай Абдулло, моҳи мая билета кай фурӯш шуда мемонанд? Ако моҳи май дам ҳастай, ҳам апрелда, ҳам майда, ҳам июнда ҳастай. ихоҳар рози маълумот метиҳад. мо ждат кардем, тамошо кардем, ҳурмат, раҳмат нагуфта. Ин видеода гуфтем бародарҷон. Як савол, патент дар моҳи август буд мешава, мигратсионка дар моҳи июл буд мешава. Моҳи август хона бранд мешава ё ки моҳи июл? Патентона нигоҳ кунед, раве биёе, иншаллоҳ бе ташвиш, бе ягон проблема, штраф надошта бошед, метавонед барем биёе. Патентона нигоҳ кунед. барои кредит намегардонанд акаҷон? Барои кредити телефон боша, агар ай залатая карона бисёр одамҳо гирифтагиай, ҳозир ягон одамира мо ҳами қашид аэропорт даем, мисол 1 сол зиёд мешава, но ай ин сабаб ягон каса гардондагӣ нестанд. баъдан ҳами қадар комментария бо Мадина чанд кас гуфта буд ки номша намегирем, номшам ин видеода гирифтем. Дар бораи билетҳо маълумот метиҳад ки ҳозир графикара монум. Ассалому алейкум ба ҳамаи подписчикои акай Абдулло, раҳмат ки подписатсия мекунен ва дастгирӣ мекунен мора. Нархи билети моҳи апрел ва май. Москва Душанбе аз 8500 то 12000 аст. Москва Кулоб аз 7500 то 12000 аст. Москва Хуҷанд аз 12500 то 15000 аст. Ва обратно ҳам моҳи апрел ва май дар назар дорем. Душанбе Москва аз 21000 то 26000 аст.
Кулоб Москва аз 20,000 то 24,000 аст. Хуҷанд Москва аз 23,000 то 24,300. ва барои граница пересекат кардан Ташкент, Армения ва Кулоб парвоз кардестем. Москва Ташкент нархи туда и обратно моҳи апрел аз 39,000 то 48,000. моҳи май аз 25,000 то 36,000. Москва Армения моҳи апрел нархи туда и обратно аз 38,000 то 42,000 аст ва моҳи май аз 26,000 то 40,000 аст. Москва Кулоб аз моҳи апрел нархи туда и обратно аз 28,000 то 30,000 аст. моҳи май аз 28,000 то 40,000 аст. дар паноҳи Аллоҳ бошед. бале ва нархҳои билете ки туда обратно гуфтагем яъне ки 2 рӯза дар назар дорем, 25 26 ёки 18 19 мақсад 2 рӯза дар назар дорем. агар дар ҳолате ки бирен 1 ҳафта ёки 10 рӯз бестен бо арзонтар меғалта. хай бо саволҳо мешавад дар комментария менависе ҳаракат мекунем ки ҷавоб гардонем. боше ҳаматон.